намояндагии вазорати корҳои дохилии Русия дар Тоҷикистон мегӯяд, муроҷиати тоҷикистониён барои кӯчидан ба Русия нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 17% афзудааст. салом бинандагони Хабар ТГ, ман Навиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳоям дастрас гардад ва ба канали мо обуна шавед. дар давоми 9 моҳи соли 2019 ба намояндагии Русия оид ба муҳоҷират беш аз 9000 шаҳрвандони Тоҷикистон муроҷиат кардааст. Маркевич қайд кардааст, ки ин нишондод дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта 17% бештар аст. беш аз 44000 шаҳрванди Тоҷикистон хостори кӯч бастан ба Русия шуданд. Ба гуфти ӯ, дар доираи барномаи давлатии кӯчондани ҳамватанон сар аз моҳи январ то моҳи сентябри соли равон намояндагӣ беш аз 18,000 дархостро ҳамроҳ бо аъзоҳои хонавода наздики 7,9% дархост қабул кардааст, ки дар қиёс бо соли 2018 4% бештар мебошад. аз аввали ҳамин сол аз ҳисоби шаҳрвандони Тоҷикистон 1616 ҳамроҳ бо аъзои оила 6896 кас ширкаткунандаи барномаи давлатӣ шудааст, ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2018 24% бештар мебошад. ҳамчунин аз ин ҳисоб 1428 кас ҳамроҳ бо хонавода, 5946 кас вориди Русия шудааст, ки 44% бештар мебошад, гузориш додааст Маркевич, роҳбари намояндагии ВКД Русия. ҳамчунин қайд кардааст, ки дархости шаҳрвандон дар доираи талаботи умумӣ пас аз баргузори машварат қабул карда мешавад. дар баробари ин зимни қабули шаҳрвандон ба барномаи кӯчидан, талаби бозори меҳнат, омодагии касби муҳоҷир, таҷрибаи корӣ ва маҳорат ба назар гирифта мешавад. Маркевич илова кард, ки барномаи кӯчидани ҳамватанон аз соли 2013 роҳандозӣ шудааст. дар умум оғоз аз соли 2013 ба намояндагии ВКД дар Тоҷикистон беш аз 81000 кас муроҷиат карда, то имрӯз 6000 кас ҳамроҳ бо хонавода, 23641 шаҳрванди Тоҷикистон ба Русия рафтааст, гуфт Маркевич. бештар Маркевич гуфта буд, ки дар ин байни ҳамаи давлатҳои ИДМ шаҳрвандони Тоҷикистон дар барномаи давлатии кӯчонидани аҳолӣ ба Русия афзалиятҳои назаррас доранд. ба изҳори ӯ, шаҳрвандони Тоҷикистон дар бораи низоми будубош ва ҳуқуқи кор дар қаламрави ин кишвар аз имтиёзҳои бештар бархурдоранд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. барои чӣ шаҳрвандон